дар рӯ ба рӯи Саудат дар бинои маркази савдои Сити Мол мо якта духонагаи пурраи фурӯширо дорем. Дӯстони азиз, тирезаҳояш тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. Варианти беҳтарин дар 14-ум ошшона дар бино 3 та лифт аст. Дӯстони азиз, бинед чӣ қадар подъездҳои тоза. Дар як подъезд ҳамагӣ 4 хона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 85 метри квадратӣ дар 14-ум ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 20 ошшона иборат мебошад. хона дар минтақаи беҳтарин дар доми беҳтарин ҷойгир мебошад. ошшонаҳои аввали ҳамин домда маркази савдои Сити Мол аст, ки дар он ҷо дилхоҳ чизро шумо ёфта метавонед. Дӯстони азиз, маркази савдои замонавӣ. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $1100. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дар ин ҷо чӣ хеле мебинед, як майдончаи бозии кӯдакон кардагиам. ва ба ҳамин ҳавор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.